ассалому алайкум дӯстони азиз, инак дарси навбатиро аз бухгалтерия Адинес, яъне барномаи Адинес бухгалтерия мегузарем. ин дафъ дарс дар бораи фурӯш аз рӯи остатки товар, яъне вақте ки мо ягон борро фурӯхта намешавем, ягон товар ё ягон маҳсулотро фурӯхта намешавем, мо бояд донем ки дар склад остаткаш чӣ қадар, чӣ миқдор мавҷуд аст. яъне мо дар вақти фурӯхтан ба харидор бояд ба харидор аниқ гуфта тонем ки дар моҳ ҳамон маҳсулот чӣ қадар мавҷуд аст. яъне баъзе харидор меояд ва мегӯяд ки, яъне мақсад ба харидор гуфта тавонем ки дар моҳ миқдар бор мавҷуд аст. яъне харидор мегӯяд ки ҳамаи будагӣ маҳсулотро диҳед, дар шумо чӣ қадар ҳаст, ман ҳамашро мегирам. мегӯяд мо аниқ ҷавоб дода тонем ки дар скелети мо чӣ қадар бор мавҷуд аст. барои ин реализатсия медорем тавари накладния. дар вақти добавить кардани товар, яъне ду хел вариант аст, аз рӯи подбор аст, аз рӯи добавить аст. бинобар ин мо вкладки чиро давар мегирем, вкладки подборро мегирем. дар подбор ҳама чиз нишон дода шудааст. программа камтар загрузка шуда истодааст, камтар интизор мекушем, баъд давом медиҳем. ана фарз кардем мо ба ҳамин физически лицо чӣ мефурӯхтагӣ, ягон товар мефурӯхтагӣ. яъне реализатсия товари накладния. основной склад бояд дар инҷо бошад. мо добават мекунем ягон стеклоро, рамкаи i4 стеклоро добават мекунем. дар инҷо бинед ягон қадар чӣ нишон дода шудааст дар склад. ана фарз кардем ин рамкаи i4 стекло мо фурӯхта намешавем ки дар инҷо нест. барои ин подборро зер мекунем. вақте ки подборро зер кардем, дар инҷо аллакай мана бинед остатки борҳо ҳаст. он чӣ ки ба мо ҳаст ба ин ячейка менавизем. рамка i4 стекло 80 дона мавҷуд будааст. дар инҷо мебинем. фарз кардем мо 5 дона ҳаминро чӣ мефурӯшем. 5 донашро фурӯхтем. окей, перенести в документ. 5 донаш рафт. записать. провестиро зер мекунем. аллакай бояд ки аз он 80 дона 5 донаш чӣ аз склад, остатки склад минус шавад. склад. ана барои санҷиш мо боз ба склад бармекардем. рамка i4 стеклоро чӣ мебинем. дар ҳақиқат 75 дона монд. яъне 5 донашро мо фурӯхтем. чӣ шуд? 75 дона остатка монд. акнун мо мехоҳем ки пули инкасро чӣ гирем. барои ин поступление на расчёт, создать на основании поступление на расчёт мешуд. аллакай ба касси мо пул дарҷ мегардад. ана записать провестиро зер мекунем. приходни кассовый ордерро зер мекунем. приходни кассовый ордер зер мекунем. квитансия ҳосил мешавад. квитансияро ба печат сар медиҳем. як қисми дасти росташро ба муштари медиҳем. қисми дасти чапангӣ ба худамо меояд. барои санҷиш ба банки касса медорем ки ҳаққони фурӯши мо дар кассави документи дарҷ шуд ё не. дар ҳақиқат мана дар инҷо дарҷ шуд, яъне 5 та рамка ба миқдори 90 сомон дар касса чӣ дарҷ шуд. мана реализатсия ба касса чӣ пул омад. ана акнун барои санҷиш як бор дигар нишон медиҳам, барои он ки шумо дар боз такрор кунед. бинед товарная накладная, фурӯхтани ягон чиз добавить подбор. подбор фарз кардем бумага 10-15 78 дона будааст. як намудаш намуди 10-15 фирми Color PP
78 دونه است، لیکن فیلم لاکی علاقه در اینجا تمام شده است. بنابراین بی یگان خیلی شبهه به فروشنده پیشنهاد کرده میگوییم که فیلم کاپر پیپی هست 78 دونه، فیلم لاکی نیست گفته میتوانیم. خیلی فرض کردیم خریدار ما از این 3 دانش را چی خرید، بگذار 3 دانش را خرید. اوکی گفتیم، در اینجا نوشته شد перенести دکومنت، در اینجا درج گردید провести записать. برای سنجش 78 دانه بود، 3 دانش فروختیم، باید 75 دانه در آنجا مونده نش لازم. برای سنجش میبینیم 10 و 15 آن بینید در حقیقت 78 دانه اون 3 دانش نیست نشد. برای چی؟ برای اینکه ما در اینجا перевести закрыть نکردیم، провести و склад نکردیم. دید در اینجا ошибка ما است، اصلاح میکنیم провести записать на основной склад. باز چی میبینیم که در این وقت البته چیش نشکر مینوس شده نشکر، باید 75 مونده نشکر کو بینیم. انا در حقیقت 75 دانه مونده، یعنی 3 دانش رو ما فروختیم. این بود درس نوبتی درباره چطور از روی остатки склад دیده فروختنی товар محصولات یا یگان چیز. درس ما آخر رسید. خداحافظ. تا آینده سوالات خود رو در کامنت‌ها نویسید.